салом алейкум дӯстони меҳрубон, умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. баъдан зиёди шумо занг мезанед, ба ман саволҳо медиҳед ва ман аксарияти вақт надорам, дар идораҳо ҳастам ё ки дар ягон кори банд ҳастам. баъдан зиёди шумо ба ман савол медиҳед ки ман дар куҷои Русия зиндагонӣ дорам. ман рости гап дар Подмосковӣ зиндагонӣ мекунам. баъдан нафарони зиёд ба ман савол медиҳанд ки оё мумкин аст ки мо ба назди шумо рафта ягон маслиҳатҳои шахсӣ худро кунем дар бораи кор, дар бораи масалан гирифтани замин, дар бораи харидани хона ба воситаи ипотека. дӯстони муҳтарам, ҳозир асри 21 аст, асри коммуникатсия аст. ҳама ба воситаи интернет аст. ҳамин интернет қатъӣ ба тамоми саволҳои шумо ман ҷавоб дода метавонам. яъне ки шумо метавонед дар тамоми саҳифаҳои интернетӣ, саҳифаҳои ман, яъне ки нависед, савол диҳед, дар канали ютуб ҳам саволҳо диҳед ва ман имконият дорам ба саволҳои шумо ҷавоб нависам. ва агар имконият нашуд, саволҳои шуморо ҷамъ мекунам, як видео када пешниҳод мекунам дар бораи хона харидан, замин харидан ё ипотека қатъӣ, ё нафароне ки масалан онҳоро мат капитал додааст аз тарафи давлати Русия, материнский капитал маблағ додаанд. онҳо мегӯянд ки оё замин харида мешавад бо ин пул, хона харида мешавад, шумо ба мо кӯмак кунед. албатта мешавад. вақте ки шумо ипотека гирифтанӣ бошед, ба кадом банке муроҷиат кунед, шумо бояд ки ҳамон материнский капитал свидетельстваша нишон диҳед, гӯед ки мо ҳами пула дорем. ғайри вай агар пулам дошта бошед, ҳамона нишон диҳед ки мо пул дорем гуфта. агар ки ҳамон банк розигӣ дод, ҳамона первоначальный взнос када шумо хона мегиред. ба шаҳри мо омадан, манро дидан, ин шарт нест. касе хоҳад чӣ кӯмаки ҳуқуқе ба ӯ расонам, бемалол ба воситаи ҳамин интернет расонида мешавад. яъне ки ба воситаи интернет ман имконият дорам ки тамоми масалан корҳоро барам. ба воситаи интернет маслиҳат медиҳам, тамоми ҳуҷҷатҳоро мегӯям ки кадом ҳуҷҷатҳо лозим, чӣ навиштан лозим, дар куҷо, масалан амалиёти хариду фурӯш, договор, масалан купли продаж, ҳамаш метавонам, имконият дорам ки ба воситаи ҳамин интернет ман фаҳмонам ба забони русӣ. яъне ки агар нафарони боз савол медиҳед ки масалан оё мешавад ки мо дар харидани хона ё замин масалан бо риэлторҳо суҳбат кунему, договор кунем, онҳо имконият ҳаст ки моро фиреб кунанд. албатта, чунки ман дидам дар ҳамин Русия зиёд инсонҳоро, ҳамин баъзе кормандони агентства, на ҳамаш, баъзе кормандони агентства, баъзе риэлторҳо фиреб доданд. яъне ки маблағи онҳоро гирифтанд, ба онҳо хонаи ҷанҷолӣ доданд, хонаҳое ки чанд нафар соҳибмулк аст, корҳои онҳо судӣ шуд, даводав шуд. барои ҳамин метавонад риэлтор ҳам фиреб кунад. риэлторҳои қалоб ҳам зиёд ҳастанд, эҳтиёт шавед. барои ҳамин пеш аз ҳама, пеш аз хона харидан ҳуҷҷатҳои хонаро пурра санҷед, фиреб нахӯред.